Кадоме ки омада, кадоме ки бекорай, марҳамат, биёед ай боло, чун ҳар вақта бо ҳами дар ҳами табрик кунед. Бо ма звани гирифтум, бо дастгири ҳар яки шумо, бо дастгири апао, хоҳаро, ай ҳама бисёр бо дастгири шавҳарам. Се одам нав. Ман медонам, ки хайр, рӯз бисёр занако бекор нестанд, шавҳарошон дар хона, дуромадан кам, ба фикрам номадестай. Ҳозир ман медонам, калиме ки навистааст. Салом алейк, хуш омадӣ. Кадоме ки нав омадай, хуш омадай, марҳамат. Кадоме ки табрик часпид. Худат часпидӣ. Чӣ хел шумо? Шукрона, соз. Кадоме ки кор кардан мехоҳа ҳамроҳи ман, дӯстони азиз, марҳамат, биёед, дар ҷоя кор мекунем. Кор душвор набудай, ухоле ки мо фикр мекардем, кор душвор набудай. Барои мо метавонед, ки биёед, ҳамроҳи мо якҷоя кор кунед. Ина ман номеромо закрепить мекунам ози, ина мо имо, ватсап ва ёро хушом. Муборак шава, Манижаҷон, раҳмат, раҳмат. Ин чанд рӯз чизе шудааст инҷа, ҳечи наминҷа, қати каталог. Короче, Нозанин, хуш омадӣ, алейкум салом. Шукронаи худо, соз, сози, хубӣ, хоҳарҷон, саломатӣ, созай. Кадоме ки нав омадай, хуш омадай. Ғарибам, биёй боло, гузар. Чӣ навистӣ, ғарибам? Намедо, гул навист, тамом. Салом алейкум, салом, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, муборак шава, апаҷон, раҳмати калон. Созем, хубен? Муборак, ховари апаш, худованд аз идам болотар равӣ. Раҳмати калон, апай Раҷамо, сози, хуби, саломатӣ, созай. Ҳозир дар ватсап менависам, насиб, ай пага бу корро сар кардан дар курай. Яктан коргари ма, апаҷони ма, ки мара дастгирӣ мекунад, инами Илҳомҷон Сайдалиев. Ай фарзандо созанд, чӣ гапу, чи тарафоти мо? Не, фора телевизор тамошо мекунем. Пулт кани чуҷа? Морам даш мебурам, мара шумо намебурӣ, апаҷон, иншалло, ки мебурӣ худат бо корот ба хитай хита. Салом ба ҳама, муборак бошад. Алейкум салом, Меҳрона Рабова, хуш омадед. Касоне ки нав омадиянд, хуш омадиянд. Ман нав шудам, раҳмати калон. Кадоме ки нав обуна шуда, кадоме ки мехоҳад дар хона шишта ҳамроҳи мо кор кунад, дар номерои закрепить нависа, марҳамат. Соня, дар маҳкам кушура. Кира файрод дора? Муборак шава, звани нав, хуштоманҷон, худо дум ба дум шава званиётон, омин. Раҳмати калон, келин. Баҳор, салом, салом, апаш. Алейкум салом, хоҳарҷон, сози, хубӣ, чӣ ҳол дорӣ? Марҳамат, агар ки регистрация нашуда бошӣ, биё ҳамроҳи мо кор, хоҳарҷон. Баҳоруш ки? Бор. Салом алейк, Манижасои, духтарко созан, званиён муборак. Алейкум салом, ҳамсинфсози, хубӣ, бачаҷонои худо созан? Шукронаи худо, мо созем, шукронаи худо, соз. Аз шумо пурсем, кӯдако созан? Шукронаи худо, апаҷон, созан. Абду, амиҷаи ҳами эфир часпидест, ҳами эфир часпидеста ё то телефони мада часпидеста? Телефон ту часпидеста. Ма иҷа телефон дига дар дастам дорам, ай рӯи комментарий хондесам. Чиқи. Абду то ключ дошта, бо ту ключ дошта. Ҳаматонда салом барои чақчақ, ма кор даем. Майли, барори кор. Баҳори нахта метиҳем ключ. И келин монай Абдулло. Ки? Баҳор? Абдулло. Абдулло литлия. Келини немист чихе? Асияҷон, салом алейкум, манижа сози хуби. Язна кӯдако созам куҷо дақиқа дер дер эфир мекунӣ, ёд мекунем тон. Алейка салом, шукронаи худо созем, хубем, аз шумо пурсем. Адоби ами кӯдако, ами мактаб мебари, яташа меёри, иша гусел мекунӣ, неми хеле видеоам раҳ дақиқа видео мекунем. Пухтупаз за видео када намеша. Барои мо видео напартофтам. Иншоалло ки хай кӯшиш мекунем бо видеоам партофтам бигирем. Марҳамат, кадомет ки кор кунед, дар ҳамин номерои болои экран будагӣ бинависед болои закрепит. Хусурҷон ва хуштоманҷон нағзен, шукронаи худо соз фарзандо созам, иншоалло кати домоди очам. Шукронаи худо созем, ҳамамон созем. Домоди очитам соз будагист. Додам-то ключ. Буро чӣ гуфта Сафарис? Соня чӣ ҳол дора? Иҷа зиқ нашида? Не, Соня имрӯз деражда меша. Беги бошу, беги шоно. Соняҷон, илоҳим садсола шава, хушбахттарин зани ҷаҳон бош. Раҳмат аст. Соня! Э, Соня! قاری قرآن جان شوی. Соня, биё чуҷо бухонеқа. Табрик ҳисаҷан. Инҷо биши. Соня, зиқ нашидум, хай меша. Худо ҳамавақт соз бошу. Соняҷон, илоҳим садсола шавӣ, хушбахттарин зани ҷаҳон бошӣ, хоҳарҷони азизам. Раҳмати калон, Асияҷон. Худованд садсола шавад, духтари ҳофизи кори қори Қуръон. Баҳор садсола шавад, илоҳим чанда даромад? Ма 14 сола шудам ку. Асияҷон, Соняҷон, як духтаре шавӣ, ки доимо бо дуои падар бошӣ, сарбаланди духтар фахри падар аст. Раҳмати калон, Асияҷон. Хай Сонияро медонед, тоҷикири хеле 100% гап задан камтар қаимтараша. Барои ҳамун бахшиш. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Мо чун вақти рӯз бекор нестем, хай мо бекор нестем. Эм ту дар экран наё. Нест. Нест дар экрани телефон. Ҷон, Соняҷон, 14 сола шуди, паспорти сурха айранҷи мегирам. Ҳо, айними Россия мегирам паспорт. Ҳозир ин ҳами ҳафтаи дигар ҳами ягон рӯзда мерем барои паспорт. Ҳами тишени як моҳда баъди 14 сола шуданаш тишени як моҳда бояд паспорта сдавать кунам. Хай мерем, насиб боша. Имрӯз акаш як подарка роӣ карда. Э, чаш як подарка харида, ир нигоҳ. Акаш як браслет рои подарка кардаиша, я смарт часы. Иҷа мара. Фаридун чӣ ҳол дорад дар Тоҷикистон? Созай охи? Созай? Бисёрган иқтисодия гап мезанад. Ай моро признавать намекунад. Калон шуда, уже шуда. Салом, Соняҷон, салом. Салом, Соняҷон, 100 сола шуд, насиб кунад, рӯзи нағз ба кунед. Раҳмати калон, Шаҳрабону Ҳасанова. Апаи Раҷаб омад рафт? Охи интернет нечасбида чиро? Апаи Раҷаб Апаи Раҷаб мо ҳамиҷаи сози саломатиёт хуба? Коргар. Язнаҷон, беҳтарин марди, фарзандони ботарбия дорӣ. Оилаи беҳтарин, гап нест. Раҳмат, хоҳарҷон. Имрӯз касе дар Москва боша, имрӯз не ки погодаи зур кард, дуо кунед, модам ҳамин хел мардон насиб кунад, омин. Ку ма чӣ хел дуо кунам? Ман дуо мекунам, ки ҳамин Худованд ҳар як занда марди ба тавфиқу ба меҳру муҳаббат ато кунад, ҳар як марда зани ба тавфиқу ба имону худотарсу ба меҳру муҳаббат ато кунад, ҳар як зану марда. Нигоҳ кунед, ҳавои хушрӯе шуда, ки кош ки имрӯз кор мерафт. Имрӯз дараҷаем чуҷо буд, кор нарафт. Набош кор мекард. Чото одам кам омад. Я лайкҳоро монед, одамо биёянд. Касе лайк намонда? Отшаш занак, оташ. О. Фарҳод занг зад. Занг бизан ша. Занг бизанша. Чӣ занг задеси бугӯ? Ма дар номадеста будаи. Язданҷон, ман як духтарча доштум. Шавҳарам дар болом се зан гирифт. Қати духтарчам шаҳри Уфа омадум. Паспорт кардум, хона гирифт. Ҷое ки мард нест, хушбахтӣ нест, ҳаёт безеба. Рост мегӣ, хоҳарҷон. Ҳамавақт хушбахтӣ бо якҷоя бошӣ, баъд хушбахт мешӣ. Салом, созен, хубен, худо соз бошем. Привет, принцесса. Алейкум ба салом. Ҳама касе хуш омадед. Ман наём, братан. Во, братчики ман. Братчика созӣ, саломатиё хубай. Ширинако созан, акаҷон, шукронаи Аллоҳ ҳоли нами чидан, ваннадан, очаш ванна пури об кадай. Оббозӣ кадаистян. Ҳоли мебуроян, очаш рафтагай мегира мебуроя. Манижа қандул сози хуби, гулдухтаро созан. Манижа намая пиши гулдухтароша ваннаро пури об кадай, оббозӣ кадаиста будан, мебуроям гуфтиям. Чӣ мега Фарҳод? О, ина нигоҳ кун. Ай дурни об ромдан. Хуш бошӣ, братан. Сози тинҷи. Бугзар сохи. Ма тур нишон. Бихез айҷо. Бихез. Бихез. Хуш бошӣ, братан. Сози тинҷи, транги, шукронаи Аллоҳ. Ами интернет часпидеста. Интернет часпидеста, куя бинависед? Бурашки бинавис, ами чи часпидеста эфир? Wi-Fi чӣ надорад? Чӣ надорад? Интернет. Не, ина часпидеста, дадаҷон. Машаллоҳ. Умшона не соза эфир. Соза ина. Ду кас нависад. Як кас нависад, кам кам. Чёткий ай. Кам кам. Кам кам часпидеста. Биё эй гудакот чуҷоро пӯшон чиёшо биё гап зан охи ман. Охи ман ҳамёр нав андохтум, гуфтум иё як садо боз мерам, ман як сада эфир мекунам. Ҳамин андохтан андохта Пижамаш пӯшон, пижамаш пӯшон, шустура э нав чира. Чи ғалсака? Чӣ ба? Фариз. 19 нафар лайкҳоро монед, дигаронам биён. Ина манинҷа қариб корош бушид. Оли меояд қитон чақчақ мекунад. Салом алейкум, созен Манижахон, фарзандо созан, коротон созай, чӣ званида омаден? Чӣ званида омадӣ? Звани, алейкум салом, шукронаи худо соз хуб. Аз шумо пурсед, звани лидер. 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 Лидер мешиде лидер во старший лидер насиб иншалло. Хай дафъаи дига як кӯшиш кунем, як шумо дастгирӣ кунед. Ина ключ додум то. Привет, принцесса, ключаги. Лайкор моне, лайкора. Лайкор моне, диго ҳам биёян. Як чақ-чақ кунем. Ва! Ай красавица кияи. Биё, биё. Я майкам пушон. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Инама Фаризак либоскош пӯшондум. Бракус. Бухох, бро, биги бухох, мепурси. Раҳмат барои ту, раҳмат ба машаллоҳ, беҳтарин, иншоаллоҳ пеш меояд. Ҳозир ман меом, майли гап нест, бочка. Сабрам инҷа? О, ма раҳ думусай, ҳозир медром, ма дар раҳам мега. Тез буҷун, пуш охе ҳаму чира. Фариза, 4 саат холодильник рӯй намон. Ин нигоҳ, Фариза навай чи ай ванна буромдай. Салом, дӯстони азиз, бугӯ. Салом, дӯстони азиз. Имрӯз мо обуз. Аку ҳеҷ ки тур напурсидаста чӣ кор кардӣ. Исбай пеши экран набинам та. Папа, я хочу. Папа, я хочу. Исбе. А исбе. Ма. Телефон табите. Телефон ма биги. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дигар. Касоне ки нав омада, хуш омада. Телефони ма кор накардастам, смсотона надидастам ай дурита. Сарокои ёро як камтара қоқ кунум, хушро кунум, шома кунум. Раҳмати калон кадоме ки табрик кадай. Биёед ҳамроҳи мо ина кор кунед, кор қиин набуда. Инаме апаи мо ама теҷакера биги да хитит кор куна. Я уговорит ку биёед хитит кор куна. Вақташ кор дора. Красавица Фариза. Хуш омадед як бора ки дигам. Ту красавицаи? Ай, куҷо медонӣ? Интернет кор накардаст? Wi-Fi я перезагрузить кучу. Чӣ гапа иҷа? Иҷа просто чақ-чақ. Дафъаи гузашта касе дар эфир буд, медона. Я одам омадам, хали пурсид, чӣ гапа иҷа, гуфтем чақ-чақ. Баъд ҳақорат кард. Ки медона, ба мо хайрхуш накарда, вай занг зад. Мо номеро мо навистагӣ, гуфт ҳамон номеро занг зад, занг зад. Дига шидан ҷанга. Я пат беақл омада. Чӣ гапа? Гуфтем мо просто чақ-чақ, гуфтем ҳақорат кардаеста. Дар номро занг занг гуфтум, занг зад. Дига ҷанг шудем, дига ҳами занг мезанам, трубкаш намебардора. Гирифтай дар чорни кадай, чорни спискада партофтай. Бо дигари номром хати занг задум, бардошт, бо гирифт ишам чорни кард. Пад ҳаму ҳунар дорӣ буҷақ бишёхи. Чӣ ба одам бисёрай неке хапан. 16 нафаран ҳеч кана нависеста. Манҷа тез ҷум. Нем ту биёй одамо гап мезананд хити ту охир. Интернет безе, интернет безе намеша, интернет серьезно что смешно. Одам безе меша. Отойди отсюда, а? Привет. Да, Аку вай биё. Амак сол камтарак чайда. Одами вазбин. Ям сабуктар, ваям сабук ба фикру мардушами. Анаку тамом биёед. Ман хабар дастам дар кард. Даст дар кард. Мо Фарод гап Фарод занг зад. Ина Маҳваши синфи як. Салом алейк, Сафолов, алейкум салом. Апай Манижа, табрик, Худованд ба қуллаҳои баланд расид. Раҳмати калон, хоҳарҷон. Созен, хубен, ҳама каса, ҳама каса хуш омадед. 21 нафар, 15 та лайк, лайкотонро бумонед. Гузаред солаи додари ма вазбини бада. О, мемоқу вазбине ки барои мо. Ай, вазбини шад ами. Дига шид ами. Даҳан ба даҳан ду марда хеле даҳан ба даҳан шаванд чӣ хеланд. Дига ами қама хандидесам да гапошон мегӯ хавфи хел намекуна. Теҷа влог хуш омадӣ, алейкум салом, хоҳарҷон. Ҷендер ки Соня день рождения дора ирӯз 14 сол. Бега видео мепартом камтарак. Камтарак ай видео кардагим. Намедонам чӣ хел омадагай, камтарак видео кардагим, марҳамат. Кадоме ки маъқула бега бибина. Ҳама каса хуш омадед, кадоме ки инаминҷа номерои мо дар якум комментария закрепить, amo закрепить кардам мондагиём, кадоме ки мехоҳ ҳамроҳи ма кор кардан, биёя кор кунад. Ма ду каталог шид кор кардаистам, шукронаи Худо ина дуюм буромадам. Наргиса Мустафоевна, ассалому алайкум, ҳама салом, ҳама каса созе. Шукронаи Худо соз, сози хуби апаҷон, шукронаи Худо созум гаштем. Майда мама таҷике чӣ хеле мега? Наргиз, апай Наргиси, сози хуби, духтаро созанд. Чӣ ҳол дорӣ, дига видео напартофтӣ? Чӣ хеле Фабелик да бо биёй гашта кати мо кор кунӣ? Мардина корда мегирӣ. Мардина корда мегирӣ? Да Фабелик регистрация мекунем, харид мекунем, якем дар группа добавить намекунем. Не, дига нашид каналам фаҳмо. Дар бигирон интернет. Шукронаи Худо на куҷои ҳу номером да навис гумут кардам. О, инами номерои ма да бинавис апай Наргиз ку ба апай мама Теҷикира мета номерош. Хуш омадед ҳама каса, кадоме ки нав омадаи созен, хубен ҳама каса. Лайкотонро бумонед то ки дигароам биёянд. Э маро гумтон кард, э марам гумтон кард. Ҳамонро мегӯм охе, гум шидем ҳамута. Яке яке ҳамун чиёд мебуроида чӣ? Дадаҷонаш, э ман наём, э худат меоӣ. Кӯдакотон созанд, Манижа мама Теҷике, шукронаи Худо созанд еми. Гаштем думдуми кӯдакомон калон шудесиянд. Бугу ман хоҳари гулияш бошум, ту модари гулияши бугу. Сангимо хуш омадӣ. Чи инаминҷа камтарак чахчахи дӯстона. Табрик, Худо аз ин ҳам зиёдтар шавен. Омин, раҳмат. Номерома менависам Наргиз биқаб. Ок. Кадоме ки нав омадай, хуш омадай, марҳамат лайка бумонед. Ина инами пуфакоро Фариза Фариза инами пуфакоро медонед чӣ хеле нағз мебина. Маниж биё хонам. Гап нест, бинавис дар номеро, дар номеро бинавис адрес рой ку. Алулаку булулаку пеш карда мерем. Созен хубен, амакаса шукронаи Худо соз сангимо. Шумо созен хубен? Кадом шаҳр апашка? Ам Москва. Дар Метиши. Гап нест. Биқаб номерои мама Теҷикира. Кадоме ки нав омадай, хуш омадай. Дӯстони азиз, биёед ҳамроҳи ма кор кунед. Кор душвор набудай, осон. Ман фикр мекардам душвор, ина ки душвор набуда, осонак буда. Ина духтара нав либос хонда, мара гирифт, безеб кард. Бояд тар шава, гӯё ки безебай, бояд буброрӣ. Мани мити шиндаям. Қабмош о гирифтам. Ҳама каса хуш омадед. Соли гузашта дар дараҷаи инсония дар соле хай дар ҳаминҷо ки мо дар вуҷуд будем. Салом, созем, хубен, дугона калини ма чӣ хеле? Алейкум салом. Дугона соза, ина келина неми нав сарош шуштай, дига мешноса. Кӯдако амаш ами хела напаҷоно. Зангум зан жду Наргиз ай ҳама ҳаст айтини. Майка старший. Ҳамуро мегум, бо гашта карнавал. Алейкум салом. Хуш омадед. Соня? Андия майка. Не, садик намера, Фариза садик намера, маҳваш уже мактабхон шид. Ҳами ютуб пул метия ё не? Не, Билол пул наметия. Просто ҳами омӯхта шудагием қати ҳами дӯстони азиз ба чақчақ мекунем, ҳами видео мекунем, мепартоем. Соня, зодрӯз муборак, садсола шавӣ. Салом, алейкум салом. Ин ман Хушнуда. Фаҳмо, апаҷон, созем, хубе? Алейкум салом, Ред Фейс. Касе ки нав омадай, хуш омадай. Касе ки намедонам, ман дар ҳамин компанияи Фаберлик як каталог пеш кор дадомадам, дуюм каталог тамом шуд, аллакай сеюм звани биромадам, дуюм не. Хонада чанд сум метиҳем? Билол, хонада 23 000. Званиё муборак, менеҷерҷон, раҳмати калон. Касе ки кор кардане, номеро монда бинависа, ё ки ягон маҳсулоти ҳамин Фаберлика заказ кардане, марҳамат, бинависед. Фарқ надорад дар кадом гӯшаи канори дунёед, равон мекунем, ба ғайри Германия. Германияда равон карда намешавад. Инаи гудак агар вақте ки папаш дар хона боша, сарша мара шонакунӣ намемона. Ина мехел хай. Марҳамат, бинависед, ай балконаҳо буфуроед, кам кам бинависед, савол ҷавоб кунед. Хападам наистед. Ами эфир, ами видеоам як ҳафта шуд, қариб напартофтам. Ҳар рӯз видео мепартом, мегум, бо инами мегум, ози мегӯянд ки видеои бемаъне, буно мепартом. Ҳама ранги ма дар балконанд. О, бачаҳо ва имрӯз отдыхи язна, выходной. Аку язна бояд кор мерафта, ирӯз зодрӯзи Соня буд, барои вай нарафта. Аку рӯзои бозор выходной мекунанд. Ҳама вақту бо ирӯз кор доштанд. Апай Манижа, шумо чанд солаед? Гулма 28 сола. Акай Булуда. Калити мурате. Не парто видео тума маъқулай. Зарафшон, хуш омадӣ. Сози хуби дода? Чӣ ки бошад, бо маънӣ ё бемаънӣ партофтан гиред. Мо интизори видео. Раҳмат, видео партомо тамошо мекунем, охе гап нест. Апай Булуда, калитакам метиҳен? Додум, на додар. Муродило, сози хуби додар? Муродило кор намекунӣ дар Фаберлик? Муродилоро бо дар кори дар Фаберлик бикунем. Кива номаълум тамошо накунем. Ки да номаъқул? Салом, Манижа, алейкум салом. Кӣ боша? Янга худат бошӣ, сози хубӣ? Хола, хола, духтаре дори, қурбона шавам, дилак мекашае ба духтара дия. Чо кадаира? А? Чо кадай? Гулбор хути, шукрони худо соз, худо сози хуби созай фарзандо будако. Нағз, нағз, шумо чӣ хелем созен? Акаем созай, шукронаи худо созан. Табрику, кира пайсон айноми ма табрику. Зарафшон ҳама созай, шукронаи худо созем, соз. Эркагирӣ када гаштем. Буря салфетка. Эй, бравҷи. Париза, пеш ония салфетка биёр, папаш бубанда. Буда. Салом алейк, вақте кор кунӣ, ба хита заказ кунӣ, дар ҳамин ҳолатам метонӣ ойлик гирифта. Стас Романов, вақте ки дар як группа омадӣ, алейк салом, вақте ки дар як группа омадӣ ку, ту метонӣ ки амо ба хита заказ кунӣ. Ба группа ки омадӣ, дидан ки хеле дастгирӣ мекунӣ, одам метиҳанд та вақте ки одам регистратсия кардӣ, метонӣ ки звани бирой. Э, муборак шава зодрӯз, Сония, табрик мекунам, илоҳи садсола шавӣ, духтари арзандаи падару модараш шавӣ. Омин, раҳмат. Лабай апаҷон. Мегӯм дар Фаберлик кати мо кор намекунӣ? Сонияро табрик кун. Майлаш, майлаш. Хитам аму духтарҷона айноми ма мачак кун. Парисонҷона. Салом. Алейкум салом. Фарелик. Фаберлик, мама привет. Фаберлик. Ҳама чӣ дорад барои арӯсота, ягон чӣ мехарӣ. Дилшона ёфтан да як духи пухӣ мехарӣ. Туё кая охи дода? Чӣ қут безеб кисади? Биё пеши ма, биё, биё, биё. Биё чуҷа. Ҳами инами инами набоши ку, хӯрда боши, инам хеле намекунам. Инами мебинад я бораги. Ба паши дастша паше хеле сахттар гузашта. Шамоли паша задаиш. Я эркае ки ами намедонам дастша дар куҷое зада боша, нав дида. Ваҳ, рӯзи мавлудум муборак боша, апаҷон. Дурам некем, ҳозир бош байд мехонам, эфир мекунам. Соня кани наметовад. На, Соня дар пеш монад. Нам ҳаминҷо видео, ҳами аввали чида буд, апаҷон, дар ҳами аввали буд. Барои ман пеш кор мекардам, ойлик намегирифтам, падарка мегирифтум. Ҳозир нигоҳ мекунам, ойлик мегиранд. Ман як бор кор дуромада будум, як сол пеш кор дуромадам ва вақте ки ҳами се бор заказ кардам, хеле се бор хушрӯ борои бисёртар заказ кардам. Ман намефаҳмидум, намедонистум ки хеле группа кунӣ, хеле кунӣ, ойлик мегирӣ. Ва фаҳмидум, хушрӯтар осон будай. Барои мо кадоме ки кор карда не, ҳолиам дер шидег нест, марҳамат, биёед кати мо кор кунед. Ман дертар даромадам, фаҳмо апаҷон, ҳоли вақт бисёр арӯс рашк минад, духтарора ҷон бугум апаҷон. Беақло аҳамият натен. Баноз, хуш омадӣ. Не, раҳмат, ман кор намерам. Кор намекунӣ, ягон чи, ягон чи мехарӣ, тамом. Акӯи кор барои занако, аку мардакоро регистратсия бисёртарги одамо, бисёртаргиш не, яке яке ягонташ ба номои шаварошон, бачаҳошон, додарошон кор мекунанд. Худошон намефуранд барои манижа, тез биё. Ваҳ, и дурдай чӣ? Куҷо биём? Москва омаден зиқ. Москва омаден зиқ намоз. Не, апаҷон, мо ҳами охта шидагем, ҳами куҷо да ҳами ҳамакаса бошем, ҳами оилави зиқ намешем. Агар як тамона боша, пас зиқ мешем. Ҳами Саидара мебинам, ҳаваси корм меояд. Ҳами ҳама кор аввалаш камтарак душворӣ дорад. Дар душвориш ки тоқат кардӣ, баъд ба ҳамун қуллаҳои баланд мерасӣ. Ваҳ, баноз баноз мерава ёрам, аз ғамакош сӯхта беморам. И бои садои Зарафшон ами як сади даш ям месарояд. Апаҷон, шумо Москва? О, мо да Москваем ку. Ҳама кора маҳкам то охира қапӣ муваффақ мешавӣ. Бале, агар ҳамаи саршавишта ки дур омадӣ, ваҳ, и қиин будай, ман мерам, буги, баъд қиин метова. Чӯ тез нагуфтен? Охи садои Зарафшон ма видео мепартом, баъд надида бошӣ. Мо 2 моҳ шида Москваем. Сеюм моҳш мера. Салом алейкум, салом. Аҳмадҷон Авазов, хуш омадӣ. Азизов, хуш омадӣ. Блюда раҳмат, саломат бошен. Чӣ гуфтеса? Баноз занакай, чӣ хел мардак? Фаҳмам. Садои фарқ намекунен зана аз мард. Ҳама Саидара бинанд, ҳавасшон кунанд. Ман шумо зиндагии шуморо мебинам, ҳаваси зиндагӣ меояд, апаҷон, акаҷон. Раҳмати калон, Муҳайё Саидова, раҳмати калон. Худо ҳамин ранги зиндагиҳои мо дошта бошен. Саидарам аввало хуб ранҷ кашидагӣ. О, ҳамин ҳама аввал ранҷ мекашад ва муваффақ мешавад. Чӣ телевизор монди? Авторский назана? Бале, беҳтарин зиндагӣ доред, машалло, ҳамеша хушбахт бошед, апаҷонум. Раҳмати калон, омин. Омин, раҳмат хоҳаро, додаро, ки дастгирӣ мекунед, меоед. Апаҷоно, акаҷон. Чӣ хел? Кинои чие? Коронавирусае чие? Муҳайё мара ҳавас мекунад ҳама вақт ҳамин хел беҷангу ҷанҷол зиндагӣ кунем. Ма да кор интерес нест, апа, ма да главни зиндагим ширин боша. Иншаллоҳ ширин мешава. О, ҳамин зиндагит ширин боша, кор ёфт меша. Соня ки омад, часпи. На, Соня. Соня, привет, бугу. Қандош хӯрдаст. Ҳамдигарфаҳмӣ дар зиндагӣ ҷои аввал меистад. Бале, шӯхӣ дорум, ман як одами шӯхам, дурӯғ бошад, ин ҳамин апам пурсем ба ноз. Ой, додар шӯхаям, хеле ҳарчи аки шӯхӣ мекунад. Ҳамдигарфаҳмӣ дар зиндагӣ. Пой маро нишон додам. Ман исм мекунам почум, ту исм. Ох, худо, дури. Ихай не. Ҳамари айс буроз худои дури. Садои саломат бошед. Фаҳму ҳамаш хуб мефаҳмам шӯхира. Салом, Соняҷон, духтари ширини падару модар. Соня салом гуфтеста таяпа. Алейкум салом. Алейкум салом. Тоҷикиро мефаҳмӣ, чижа? Таджикский понимаешь, да? Ты аз Тоҷикистон? Салом, салом, Манижа. Алейкум салом, Муҳаммад, хуш омадӣ. Хуш омад ҳама каса як бори дигар, касоне ки наомадиянд, хуш омадиянд. Касоне ки намедонанд, ман дар компанияи Фаберлик кор дуромадагим. Ду каталога ки кор кардастам, званияи нав гирифтум, званияи лидерӣ. Марҳамат, кадоме ки кор кардания, биёй ҳамроҳи мо кор куна. Кор дурӯғ нестай, осонай, ҳама метавона аҳдаш мебурояд ва званиё мегира, ойликҳои нағз дорад. Дар аввал ҳама кор камтарак душворӣ дорад, бояд ки мо сабр кунем. Баъд сабр меваи ширин дорад. Майлаш, додарҷон, гап нест, ҳисоб мемонад. Пичимте 100 сум. 100 рубл. Я пичин 100 рубл. Хуш омадед ҳама каса як бори дигар. Қариб як соат мешавад, ман ҳамиҷа ним соатиш ман дар ҳамиҷаем, ним соатиш набудум. Раҳмати калон ки меоед, дастгирӣ мекунед, бо мо ҳастед. Ва агар касоне ки бихоҳанд бифаҳманд, мо одами ютуб пул наметиҳем, мо просто омӯхта шудагием, барои мо камтар камтар видео када чӣ мекунем, эфир када мегирем. Апаҷон, шумо директор шавед, акам заместитон. Насиб ба акатам директор мешавад. Ман директор мешавам, менеҷер отчатшоно бугу. Майлаш, отчат мегӯ. Занг бизан. Вала вала вала. Мала мала. Толстый нашли солнышко? Не, толстый майли пришёт бисёр мешавад. Ай, ширин мешавад. Рӯзи мавлуди Сония духтармон. Алло. Алло. Хола созӣ, саломатӣ хубе? Ме шукрони Аллоҳ. Ҳама шукри Худо созӣ. Ака мега интернетон дар бигироне. Мепартом, ох, чанд хаш нарасида. Бибинед, хуб гӯ. Дида намеша? Дида намеша? СМС омдагӣ неста? Гусай ягон сумош нарасидестай барои мо. Ҳозир Дилноз ҳозир роӣ кадестай мегафон. Наравам, мефартем, охи чӣ ҳастай, хуб онлайн мефартем. Ҳамун 100 сум партофт? Ҳамун 100 сомон партофт дига, охи бош. Хуш омадед ҳама каса. 109 сомон партофтам. 109 сомон партофтам мега. Я перезагрузку кунем. Майли, гап нест, хуб. Майли, хуб. Ай чи 100 сомон боше, рақами 109 сомон бигиронда боше, ай чи кор мешавад? Вай бо худшон фақат дар телефоншон зиёди пул дорад. Як бор дидам ку 50 сомон дор. Одамиш ки ку. Вақт газ дисте айма кор намекунам бо берунда. Привет, красавица моя хорошая Сонечка. Соня! Привет, красавица моя хорошая Сонечка. Поздравляю от души, желаю счастья, здоровья и успехов тебе по учебе. А если ты не поймешь таджикский, на русском языке я написала. Карнавал. Спасибо большое, Карнавал. Очень приятно. Вам того же. Махдум партовтун, апаҷон созин. Кадоме дар WhatsApp навистаистем, ман видео кадаистам, ози баъди чӣ ба ҷавоб метем. Салом алейк, Нигора Сатторова, алейкум салом. Салом созин, апаҷон, ма омадам. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Сози хуби, саломатӣ созай. Ненеча созай, ай шиносои усола як кас хат буге. Ай шиносои усола ягон кас ҳаст, ҳе буген. Касе кор дар регистратсия мега. Попозже. Попозже. Работа личной группы не хватает. Для получения звания старший консультант. Ай, шиносой, не за что, моя хорошая. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз, кадоме ки нав омада, хуш омадай. Мо камтарак занг задагӣ будем, барои мо камтарак одамо буромадан. Гапшу гӯш кун. Сегодня у Сони день рождения. Поздравляю, Соня, с учебой и благополучия. Дед. Помогай. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш келед. Сегодня у Сони день рождения. Поздравляю, Соня, с учебой. Кароматулло Азимович ке дарс ба азоб накашисодиян кӯдако. Ай парикмахер ҳастай, ҳа? Апа, ман агар духтар кунам, номашо Манижа мемонам. Кам тараки азоб кашидестиян, апаҷон? Ой, парисонам ҳастай. Ҳамин рӯз дережениша. На, гулборам ҷо буд. Муҳаммад ки? Акаҷон созен, шукрона Аллоҳ соз. Муҳаммад ки нашинохтам. Хуш омадед ҳама дӯстони азиз. Як бори дига. Муҳаммад, Муҳаммад оплачивать меша? Апаҷон, агар шумо дошта бошед, вай равон мекунед, дар ҷош пулшо мегзаронед. Пулшо мегзаронед то ҳамин саатҳои 12 метавонед, ки шумо ҳамун званиро гиред. И шахси дига ҳамун консултантотон бор оформить кардагиан, лекин платить кардагӣ нестанд, ҳамун. Тамом. Абдуллоҷон, хуш омадӣ, ҳамшаҳрисози хуби, фарзандо созем? Шукронаи Худо, мо созем, хубем. Муҳаммад ҳова зиндаем. 110 сомон барои вайфай ми? Не, 110 сомон вай дар телефони очам бояд мегзарондам. Телефони очам. Қишлоқ дар вайфай нестай ку? Язна аз Россия кай рафтем? Язна ай Россия нарафтем, мо Россия омадем, ҳамшаҳрӣ. Хуштум сур када омадам. Мо омадем. Мо фақат думдими давиду мегардем. Салом, Манижа, муборак шава лидер шид. Алайкум салом. Раҳмати калон, шукри Худо соз мозур. Ҳо, мо қариб 3 моҳ шидестай. Ҳам хеле мегам апои ма ки дами чиян канал ман мегам хуб кадед омадед. Хуш омадед ҳама каса як бори дигар дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳад кор кардан. Абдуллоҷон, агар ҳамшаҳрӣ кор накардаиста бошад дар компанияи Фаберлик, дар номерам бинависед, регистратсия кунам, қатим кор хоҳӣ. Апаҷон, ҳавотон хунук ё гарм? Не хунуки хунука, не гарми гарм. Ассалому алайкум, алайкум салом. Занҳо дар Россия будагӣ, русҳо, узбекҳо моя бешум мемонанд. Кадом шаҳрен? Дар Москва. Э, Манижа, ман 4 каталог шид аз консултант боло намерам, одамам намеом. Кӯшиш кох миёв иншалло, ай мо ҳам ҳамин хеланд. Амо ки регистратсия кардагӣ ай тавхи, амо камтарак ба мо одаме ки регистратсия кардагӣ ёрдам мекуна ку? Бояд ёрдам куна ку, якта дута одам битията ку. Худтам бояд кӯшиш кунӣ, ӯам мебина ки кӯшиш кардааст, одам метиҳанд та директоротон. Қариб буд ки ман бешум монда будум. Ҳо, барои ҳамоам омадем ки яке медузанша. О, яду кас да орзуи ҳаваси мо мурдага медузад. Садои Зарафшон то ҳолиам дар эфиро ҳастӣ. Ин Муҳаммад Муҳаммад додар боша, не? Не. Чӣ дакай Фаберлик мегирезӣ? Ҳамшаҳри Фаберлик маҳсулотош зура. Як бор биги истифода бар, баъд мегӯӣ ки чӯ барвақттар нагирифтум. О, рост гуфтем. Не, чӣ мекунӣ, Муҳаммад? Чӣ тамошо кардем? Ва ё чӣ тамошо кардастиям мегӯ? Гирифтагиам? Ба чиш маъқул нашид та ки гирифтагӣ бошӣ? Не, акай Соле, ман зан ҳастам. Пеш эфирро да будум 3 моҳ боз дар Тоҷикистон будум, 4 рӯз шид омадан. Ман фаҳмам. Э, директори ман ёрдам намекунад, касера меёвам, уж регистратсия шудагӣ. Аа. Хай намедонам, охи бояд ай мо хай ёрдам мекунад, намедонам. Мо худамонам кӯшиш мекунем, ваям ёрдам мекунад. Намедонам, чӣ хел кӯшиш мекунад, ин ҳами якум каталог да старший консултант шуд, дуюм каталог да лидер шид, ҳоли сеюм каталог да метарсум ки директор мешавад. Мара хона пеш мекунад. Акай Соле ном А, дарё. Дарёи шӯрбо бугӯ. Сози хоҳарҷон, саломатӣ. Муҳаммад нома чӣ маҳсулотош созай корда азоб метиҳад, саро вайрон мекунад, одам ёб гуфта. Хай нафората зак. Абдуллоҷон, рост мегӣ. Ман хона меом, ай кор меом, худум авқот мекунам, и дар сари телефон шудаги саҳарӣ мехезам, худум гудакор. Чӣ фоима кадастӣ? Не, не, дарёи холӣ. Худ тариф. Ҳо, рост афай Абдулло. Ҳама наставник ёрдам мекунад, гап худомон ки кор кунем, боло мерем. Бале. Ҳо, акай Соле, нағз, раҳмат, шумо созен хубен. Ҳо, мани шӯрбои серӯза. Язна рост мегӣ. Не, бешухма ман телефон доқ наместум, ам як группа фақат корро ёд метиҳанд. Салом алейк. Алейкум салом. Сози хубӣ? Ки шукронаи акаҷонми, ки холами кадомете? Муҳаммад номи ки дарёи гӯшлақа? Созен хубен ҳама каса. Салом, сози Манижа, ҳама каса созен. Муборак звани нав, Худованд тез директор шавӣ. Омин, раҳмат. Зарафшон дарёи тоқа. Ҳамамон. Ҳама каса созем, хубен? Холам созтар шидай? Хуш омадед ҳаматон. Наставникҳои ҳаму аз худшонда ёрдам метаҳанд. Намедонам, ами касеам боша, ами ҳама ҳаму чӣ ёрдам мекунад. Ами кӯшиш дар хитай камтара ки кӯшиш кардӣ, ёрдам мекарданд. Ин хеле ки беси вай як одам дод, бояд худат як кӯшиш кунӣ, як одам биёвӣ. Баъд бо вай завқш мекунад, бо одам меояд. Ман ҳам лидер мул телефон намешинам, дар як рӯз 2 соат мешинам, вақтам мул намегирад. О, бале, ман намешинам о қадар чӣ. Агар ман бишинам, ами фақат тикток видео тамошо мекунам. Тамом. Тамом, ма менависум як соат, 2 соат ҷавоб наметиҳам. Бо охал нашид, бо хеле мегӣ. Ина нигоҳ кун. Як таш дар телефон шиштагай, ӯ дута дар телефон шиштагай, сеюмш дар телефон шиштагай, ман дар телефон шиштагӣ. Бо лали ангуру дар ҳама иҷа ба телефон ай. Барои аму агар ки дар ҳамҷоам кор накунед, сера оно дуромада видео тамошо мекунед, сера оно дуромада тикток тамошо мекунед. Ман инстаграм надорам. Муборак шава, звани гирифтӣ. Раҳмати калон. Раҳмат, шукронаи худосоз, аз шумо пурсем. Ҳамун сера оно дар ҳамин хона бишинӣ, агар дар хона бекор бошӣ, дар телефон мешинӣ. Барои аму беҳуда нашӣ, кор ку. Я барои авқот яр шур ме, яр бенамак ме, ҳам телефон мешин, вообще авқот кида наметавонӣ. Ман авқот мекунам, гудакам хушрӯ мехӯрам, ту авқот мекунӣ, нисф пушрӯ мепартӣ. Раҳмати калон барои таърифҳо. Заравшон мабуяд. Дар 21 рӯз ки олинг метия кор кунӣ беҳтарин? Бале, бале, рост мегӯяд на. Ассалому алайкум, духтарои эфир дисозед, манижа кӯдако созанд, Россия маъқул шида. МСД. Алайкум салом, шукронаи худосоз. Мо да фарқ надорад, Россия, Душанбе, Қурғана, ҳама каса як ҷо бошем, ҳамонҷо мо да маъқула. Россия маъқул намешуд, ба ин 2 моҳ ту гулсумбӣ мешудӣ? Какой гулсумбӣ? Нормально меня дастум хароб кард. Дарё нафаҳмидам чӣ гуфтем. Ҳама каса хуш омада, хай аз натона бифаҳмед, кам тарак харе шӯхиҳоям хеле дорам. Шӯхи груба. Ягон гап ман рӯзи дароз дар ошхона фақат пухтупаз, кори хона, ҳавлии калон дорам, вақти тел надорам. Бале, Зарафшони ма республика Бурятия, город Ульян. Занаки настоящ бояд ҳам хеле бошад. 24 соат дар кухни. 24 соат дар кухни чӣ кор мекунӣ? Хеле одам, марде ки тоҷик бояд чувствовать, занак 24 соат дар кухни боша, дар дуни оғил боша, шаб дар баруд хораву айтанаш бӯи алову лахчаву бӯи гов чувствовать мекунӣ ки о, жена есть, жена дар бар есть. Бояд ҳама вақт куртӣ вай бӯи рӯған кунад, бӯи гӯи гов кунам хеле, а? Ба ман хола диди духи пухи дар кор нест, бухоҳед ки. Зачем духи? Шаваротон шуморо ҳис кунанд. Абу. Шумо метавонед ки як бор оғил рафта биёед. Заравшон нақш. Не, аку гов мол надорам, язна, аку наханденум. Не, ин нахандидеста, и аку худаш ҳами мефора ки, ин хеле мефороша, мефора ки ҳам хеле боша. Не кем намефороша рафта зиндагӣ куна, чӣ хел буфаҳмед намира? Не, ма шуморо ҳеч нагуфтаестам, ма просто гуфтаестам ки ҳами бояд ҳами хел боша. Дар форат ки дар бару зану чувствовать кунед, дар бару занак хоб боша, занут хоб боша, рӯзто бега бояд дон алов, оғил, ай пушти гов мол, Беги дабарот хора. Бӯи дуд. Бӯи тапаку, бӯи дуду, бӯи саргина ҳам хеле кунад. Апаҷон, шумо қишлоқ зиндагӣ кардагӣ? Ай, мо дар қишлоқ калон шудагӣ, ма дар шаҳр калон шудагӣ нестам. Ака дар қишлоқи саври менитаруш гову мол неву хай чобуқ повуқ кардагию. Соня, Шукрона холам, ҳамаш табрик. Соня, Шукрона холам, Машҳура. Дарё созку, шарм намекунӣ бо и гап подъязна? Соня, чуҷо киро занг бизан? Абур занг бизан? Чӣ занг зести боша? Инам хеле шӯхӣ дор, барои мо зиқ нашавед. Ҳа, соза ягане не. Барои мо ма ин шӯхиҳош омӯхта шудагим, барои мо шумоам, занакҳои азиз, зиқ нашавед, ин шӯхиҳои ҳамхеле дорад. Яке агар шавҳаротонам хеле шӯхӣ кард, дарав зиқ нашавед. Ай гапзаниҳошон маълум. Бо чӣ занг задӣ? Чӣ баҳс инҷа? Чӣ хел дар болои сартон афтовай, шумо борон задеста? Ма додарҷон, иҷо чанд бачаки дигаам ҳаст, ма барои чӣ зано мегӯм? Мегӯм, е шӯхӣ кадаста, барои мо зано бо ба дил нагиред, зиқ шавед. Инҷо на болои сарта афтоб сӯзондаста, чӣ кор? Очи хеле салфетка мешава бо. Шуда. Тамом карда? Э, не, апаҷон. Я ҳаракат кунед, тамом мекунед ҳамин рӯза, насиб боша. Хушрӯ часпонед, бо хеле тамом хеле тунук. Не, Зебохон Мақсудова, не, дига квартира нарафтем, насиб ака мековем, ака тами барф назада мерем. Ҳамшаҳри оти кӯдакҳои ма и язнада шӯхиҳои ганда дора, ма омӯхтаём. Ҳамшаҳрием охи, барои амо ҳам хеле яъне ая ноҳияем, барои амо ҳам хеле шӯхиё дора. Калатбанки тамадбанк. Давай. Чизе? Шӯхӣ кардӣ, ними занак зиқ шид. Чиба? Охи бӯи бӯи гов кунам. Шавҳар, шавҳари аввалай. Чӣ навистиям? День рождения, Соня, поздравляю, шарм намекунӣ бо ин гапот язна. Не, чӣ ҷои шарм? Ба нахоб, ба бӯи дуд хоб равем, аку шӯхӣ бади. Гапзаниашон маълум қишлоқӣ. Асия, Асия, гапзаниҳомон чо қишлоқӣ одам нестанд? Ё ки чианд? Не, Зарафшонам гуфта ки дар қишлоқ калон шудагиам, гапзанишон маълум. Бо чӣ хел савол досадӣ? Шӯхӣ дорам, дигар квартир нарафт. Короче, ма акхам прямоям гап мезанам, шӯхӣ мекунам. Хайр. Дар дил нагиред. Дар дил нагиред. Не, ҳамин тоҷикои худмон просто чӣ хелан. Ҳамин Россияда ку ҳамин президентҳоро ҳамаша шӯхӣ мекунанд, ҳар гап мегӯянд. Ягон кас як чи намегӯяд. Тоҷикистон як кас як шӯхӣ кард, зану мард бояд бичаспавуда ки а шӯхӣ ту ихел, шӯхӣ ту хел, ту бояд ихел накунӣ. Государство мегирад, штраф мекунад, ису мекунад, усу мекунад, мебаранд бечораро. Ай гапҳое гуфта, ай шӯхиҳое ки дигиш пушаймон мешавад. Мы живем на свободной стороне, свободно гап задан, шӯхия и ягон ҷои чи нест. Апаҷон, акам зани калазар дора, ҳа? Кида мефора зани бугини дар барош хорова? Ҳеҷ кад намефора, просто шӯхӣ карда, гап омад, шӯхӣ карда. Ино ганда Ҳурмат мекунам монка. Иҷигар гирем гӯен язна. Қишлоқиҳо одам нестанд, мегӯянд, ак ӯ занак маънии гапаш 100%. Букушема мешане? Барои ҳамин апаҳо, хоҳарое ки дар ҳаминҷоед, гапҳои мо агар якум бор омодаиста бошед, хай мумкин не ки агар аввал тамошо кардаиста бошед, гапҳои мо ҳам чизе ҳаст, ҳам прямой ҳам гап зада мегирем, шӯхӣ мекунем, ҳам хел мекунем, барои ҳам чақчақ. Ба гапҳои моро ба дил нагиред. Ҳамшаҳри зири телкамай, охирӯз бозорай. Бозорай ҳама. Ҳама даводави ҳамин либосутикунӣ, даводави исоса. Дигар рӯз боша зири тел бисёр меша. Бо ҳамиам агар бега мешид, мумкин соз мешид. Бегатар. Ами айн айни уқа мувофиқ нестай. Қишлоқиҳо обрӯшон аз шаҳриҳо созай. Ҳамаро пурсен ҳамин савол, агар дурӯғ бошад, дурӯғ гӯен. Садои Зарафшон. Вай просто шумо гуфтен дар қишлоқ зиндагӣ кардагиен. Вай гуфт ки гапзанишон маълумае ки дар қишлоқ зиндагӣ кардагиан. Тамом. Шумо пешо вақти торда зири тел буд. Зири тел ӯ айнда яксаду чанд. Охози фақат гап бисёр одам да гап тоқа гап маъқул нест. Ӯ вақт нигоҳ мекардам ку чӣ хел мекунад, чӣ хел мекунад, дасташ мерафта боша, мерафта боша. Ҳамин торда охираш чӣ хел мешида боша мегуфтанд. Ҳози ами просто гап задан да оқа бисёр одам намеёба. Не, апаҷону дига хел буд маънии гапаш. Хай шумо дига хел нафаҳмед, и хелша бифаҳмед. Гапа ҳар хел раҳоша аст, ба тарафи ихелиш бифаҳмед. Худо нигаҳбон натон, апаҷон, бо миём. Майлаш, майла, мо ҳам мекушем аз эфира. Майл, садои Зарафшон, эй. Хуш омадӣ, додар. Хоб гап ба дил нагӣ, додар. Аку шаҳриё шохуд надоранд охи. Барои ҳамун ҳамон одамем, қишлоқ дем, дарун ҷангал дем. Як хел шаҳриёро мебинӣ ки маданият ай маданияти қишлоқиёро пастай, як хел қишлоқиёро мебинӣ ай ҳар кас ҳар хел, барои ҳамун аҳамият натен. Ай ваҳши диганда. Так что аҳамият натен. Ҳам хел мегӯем, шукр мекунем ки дар қишлоқ калон шудем. Ҳама чи пастиву баландиву ҳама ҷоро дида омадем. Аз зиндагимон 100 000 бор розием. Дар қишлоқ калон шудем, дар гуфтугӯ дар марз калон шудем ки аз зиндагимон розием. Так что саломат. Ҳазор раҳмат ки меоед дастгирӣ мекунӣ, додар. Ҳама каса як бор дига хуш омадед. Чанд хушид? 1 соату 20 минут, 16 минут. 1 соату 20 16 минут? 16 минут. Дар паноҳи Худо бошед, хай мо ҳам букушем мешаванд. Чӣ часпӣ? Вай часпидеста охой? Телефон ту китайский, ку аймара бин. Охой начаспидеста гуфтеси? О, чӣ кани? Ҳозир шаҳрдаём инашам дӯст медорам. Пулша соб монем. Шаҳриё маданият надоранд, ахлоқрӯз мекарданд. Майла шамшаҳр нағз монед, Худо нигаҳбон. Қишлоқ зура ёд мекунам вақти кӯдакиёма. Ҳозир шаҳрдаём ишам дӯст медорам. О, ами хеле охе. Чӣ гуфта? Суперката и талисман. Маймунам суперкот шуд, безор. Майли, хай, бикушак. Майлиш, хай, дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Ҳамин интернетмон камтар ғам дод ирӯз. Худо нигаҳдор бошад то влогҳои оянда. Бега влог мепартом, як кам таракак, 2-се минутак интизор шавед.